наздикони Шавкат Халилов коргардони тоҷик ки 15 май дар бемористон даргузашт, табибонро дар марги ӯ гунаҳгор медонанд. аммо пизишкон мегӯянд бемориҳои дигари коргардон сабаби марги ӯ гаштанд. шикояти наздикони марҳум сабаби як таҳқиқот шудааст ки ба сурати умум аз ақидаи табибон ҳимоят мекунад. аммо ҳамсари коргардон Умеда Халилова мегӯяд бемориҳои дигари ҳамсараш вазнин набуданд ва Шавкат Халилов бо пои худ ба бемористон рафта буд то санги талхадонаш гирифта шавад. Халилов рӯзи 3 май дар бахши 4 қарияи болои пойтахт ҷарроҳӣ шуд. Шаб операция бировардан ку имрӯз соати 2 тамоман маза нашуда буда. Модар омадем чӣ шудай мегам Шавкат чӣ шудай броетон пеш мекунад намемонад монадро омадан дидани нафасаш намеброяд худаш тарсидаст чашмоша мехел биромадагӣ брое ки дидан ки намешавад вообще нафас намеброяд дига реанимация овардан уҷа чӣ мегӯям главврачи реанимацияи 5 корпуса овардан 2 этажа вай омад гуфт янга мо мебарем шо унҷо мо нағз нигоҳ мекунем шумо ягон ташвиш накашед нағз мешавад инҷа шароит надорад и 4 корпус ягон шароит надорад нигоҳ карда наметавонад мо унҷа мебарем хубтар нигоҳ мекунем инҷа овардан хаттаги аппарат ода ҳама шланг мондаги ҳама ҷош баъд гуфтан ки ман дар омадам чӣ шуд шумо мегум Шавкат мегаи паданат омада чӣ коре карда. табибон иддаои пайвандони коргардони тоҷикро рад мекунанд ва мегӯянд то охирин лаҳза талош карданд ӯро наҷот диҳанд, вале бемориҳои кӯҳна сабаби марг шуданд. ҷарроҳӣ беавориз гузашт. дар рӯзи 2 баъд аз ҷарроҳӣ дар бемор бо норасогӣ нафаскашӣ пайдо гардид. бемор ва чӣ хеле ки гуфтем бемори ҳамроҳӣ бисёр дошт, ҳамаи ба болои зам шуда ва норасогӣ бисёррӯза оварда расонд. ҳамаи бемориҳое ки ҷарроҳӣ мешаванд як миқдор авориз доранд, ориза доранд. новобаста ки айчи ҷарроҳӣ мешавад, одамое ки 2-3 бор ҷарроҳӣ мешаванд, аворизашон бисёртарак мешавад. сактаи дил гузарондагӣ, гепатити С дора бо фишорбаландии порталӣ, гепатореналӣ, бронхити музмин. ҳамин чизо ба ҳамин чӣ оварда мерасонад. аммо Умеда Халилова бар ин аст ки пизишкон ҳангоми ҷарроҳӣ барои гирифтани санг талхадони шавҳарашро кафондаанд ва дар натиҷа бадани ӯ заҳролуд шудааст. биноан ӯро бори 2 ҷарроҳӣ кардаанд. чанд рӯзда маҳкам шуд, ҳама мерудо часпид. аммо бояд повторни операция кунем. ман дигар илоҷ надоштам, гуфтам мумкин ки нақс шавад. мумкин дигар ҳеҷ илоҷ надоштем. худашонам гуфтам дигар ҳар коре мекуне кунем, ман розӣ ё ису кунем ё ису. уже дигар тоқат надорам. баъд мара файрод кардану гуфтан ки хай ин чизе ки агар шавад мо гунаҳгор нестем, и пеши худода. ҳамсари коргардон мегӯяд шавҳараш баъд аз ҷарроҳии 2 дигар ба худ наомад ва рӯзи 15 май дар бемористон даргузашт. дуруст ё нодуруст ҷарроҳӣ шудани Шавкат Халиловро мутахассисони вазорати тандурустӣ санҷида хулоса навиштанд. дар тақризе ки бо имзои профессор Саид Илҳом Аҳмадзода ки нусхаи он дастраси радиои Озодӣ ҳам шуд, омадааст ки ҷарроҳӣ бе мушкилоти техникӣ иҷро гаштааст. марги бемор аз норасоии бисёрузваи ба суръат авҷгиранда ба вуҷуд омада, интоксикатсияи эндогении бисёр омил сабабгори он мебошад. интоксикатсия ҳамон заҳролудшавӣ аст, аммо дар хулоса гуфта нашудааст ки он натиҷаи чӣ буд ё худ ба худ ба амал омад. Шавкат Халилов то дами маргаш саркоргардони театри опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ буд. наздикону пайвандонаш мегӯянд ӯ дар риштаи коргардонӣ орзуҳои зиёде дошт ки ҳамакнун барои ҳамешагӣ амалӣ ношуда монданд. вақте ки устод ба табибон муроҷиат карданд ки фаҳманд ки ин кас чӣ дард доранд, шояд он дардҳое бошад ки таскин диҳанда бошад, лекин то муроҷиат ба духтуро ҳеҷ вақт он кас ягон вақт шикоят намекарданд ки бемор аст. ҳар рӯз кор ба як одаме ки бештар пиёда мегаштанд, як одами доим дар ҳаракат. яъне ман бовар карда наметавонам ки Шавкат Халилов аз маризие ки боиси марг шуда тавонад азият кашида бошад.
пайвандони коргардон зидди пизишкон ба додситони кули тоҷикистон ва шаҳрдори душанбе шикоят карданд. онҳо мехоҳанд табибон ба хатои худ иқрор кунанд ва ҷазо гиранд то чунин воқеаҳо дар оянда такрор нашавад. ҳоло дақиқ нест ин даъвои онҳо чӣ натиҷа хоҳад дод. сатҳи пасти тахассуси пизишкон ва муолиҷаҳои иштибоҳӣ дар тоҷикистон зиёд мавриди интиқод қарор мегирад. табибон иштибоҳҳоро рад намекунанд, аммо мегӯянд вазъ ба он ҳадде нест ки сокинон мегӯянд.